ассалому алайкум самиёни, зинда саломат ва хунобуд сарбаланд бошед. Ман ба шумо ҳозир мефаҳмонам ки ду то ҳарф аз алфавит берун барои чӣ мебошад. Лам алиф ва ҳамза дар алфавит нест, лекин истифода бурда мешавад. Дар забони арабӣ 30 ҳарф аст, 28 тоаш дар алфавит аст, 2 тоаш аз алфавит берун аст. Аз алфавит берун ин лам, алиф ва ҳамза мебошад. Ба кадом сабабҳо ин ду то ҳарфро аз алфавит берун гузоштанд? Якумаш ин ки ҳамун ҳарфи алиф ҳамза дар даруни алфавит ҳам овоз ҳам талаффузи худро доранд, ба монанди ҳамза ҳам овози худаш ҳам талаффузи худаш алиф мебошад. Чӣ гуна? Шаклҳояшон монанд нест, намуди зоҳирияшон, яке талаффузашон як хел аст. Ба монанди бародари калони ман, бародари хурдиям дар телефон овозашон як хел аст, ё ки келинамон бародари хурдиям ҳамсараш овозаш монанди ман дар телефон мебошад. Монанд нестем, лекин овозамон як хел аст. хоб ҳарфи ламалиф ҳам инчунин. Ламалиф бо ҳарфи лам дар даруни алфавит талаффузаш як хел аст, лекин шакли зоҳирияшон монанд нест. Барое ки талаффузашон як хела дар алфавит такрор нашавад, як талаффуз ду маротиба бо ин сабаб якумаш дуюмаш ки чӣ мегӯян шаклошон мисол ки зиёд аст, шаклошон монанд нест алфавит. сеюмаш ки хостанд ки инҳо он қадар ҳарфҳои чӣ мегӯян хушрӯю зебо нестанд, барои ҳамин алфавит берун монданд. Дар забони арабӣ доим зебои хушрӯйиро аҳамият медиҳанд. бале, ҳатто ҳам қуръонам вақте аввалин маротиба вай кардан, қуръон китоб аввал набуд, ман дар бораи қуръон бо шумо ҷудогона видео мекунам ва дар бораи ҳамин ду ҳарф рафта истодааст. ҳамин ду ҳарфро ба ҳамин сабабҳо аз алфавит берун мондан. Якумаш ки шаклашон қадар хушрӯй нест барои ҳамин, дуюмаш ки ҳам овоз такрор нашавад ду маротиба, сеюмаш ки 28 то ҳарф гуфтанд ки кифоя аст, 30 то ҳарф лозим нест. хоб ана ин гуна баъд ман шуморо мекунам, мефаҳмонам ки алфавит дар оянда мисол ки ин ду та ҳарфи аз алфавит берун чӣ гуна ва дар куҷо истифода бурда мешавад дар дарсҳои оянда. хоб ана бинед, касе ки забони арабиро меомӯзад, ки забони форсӣ ба шумо омӯхтанаш ду дар ду мешавад. Чӣ гуна мешавад? Ман ба шумо мефаҳмонам. бинед, забони арабӣ форсӣ мисли забони арабӣ нависта мешавад аз тарафи дасти рост ба дасти чап. Аз тарафи дасти рост ба дасти чап. Дафтарҳоятонро шумо аз тарафи дасти рост ба дасти чап кунед. хоб аз ин тараф менависем, аз тарафи рост ба чап, мисли ҳарфҳои тоҷикӣ аз чап ба рост не. форсӣ аз арабӣ чӣ гуна фарқ мекунад? Дар забони форсӣ 4 та ҳарф зиёдатӣ мебошад, 4 та ҳарф. Дига ҳамаи ҳарфҳояш мисли забони арабӣ аст. ҳарфи зиёдатиаш 4 та мебошад: п, ч, ж ва г. п ба монанди ҳарфи баи арабӣ асту дар ҷои нуқтаи ҳарфи ба як нуқта аст. Дар забони форсӣ 3 та нуқта мемонад, мешавад п. ж ба монанди ҳарфи за арабӣ, за ра за асту, дар болои за як та нуқта аст, дар болои заи забони форсӣ 3 та нуқта аст, ж мешавад ж. че бошад дар ҳарфи васку ҷим, дар даруни ҳарфи ҷим як нуқта аст, дар ҳарфи ҷим 3 та нуқта мемонад, мешавад ч. г бошад дар бораи ҳарфи каф астку, каф дар бораи каф як таихе хат мемонад, мешавад г. 4 та ҳарфи зиёдатӣ аст. Мегӯяд ҳам ба даст ояд, ҳам ёр наранҷад. ман ба шумо ҳам забони арабиро таълим медиҳам, ҳам забони форсиро бо ҳам ёд мегиред. 4 та ҳарф аз худ мекунед забони форсӣ. кай ки хостед метавонед ки хонеду мисли забони худамон аст, ки гап зада метавонем, забони форсӣ мефаҳмем. Фақат ҳамин навистану хонданашо ёд гиред, забони форсиам аз худ мекунед. фаҳмидед? п форсӣ ба монанди баи арабӣ аст, 3 нуқта дорад. ч ба монанди ҷ арабӣ нависта мешавад, 3 нуқта дорад. ж ба монанди з арабӣ аст, 3 нуқта дорад дар болояш. г бошад ба монанди кафи арабӣ нависта мешавад, як та хатча дар болош дорад, мешавад ки г. фаҳмидед? чӣ хел? фақат шумо нависед ба ман суханҳои хуб. нависед ки кӣ маро тамошо карда истодааст ва чанд нафар шумо таълимгиранда мебошед. ин барои ман муҳим аст. чанд нафар таълимгиранда мебошад ва гӯед ки дарсҳои ман ба шумо чӣ гуна шавқовар аст, фаҳмо ҳаст ва чанд фоиз дарси маро мефаҳмед. хоб, миннатдорам аз шумо.